тамошобинони азиз, бори дигар ассалому алайкум. ҳозир мехоҳам барои шумо анами вая нишон диҳам. лёнои новинкара беҳад гулои хушрӯ омадай. ҳозир бо ин сол бовар кунед, порсол кам буда лён, якта дута омада буд нусха. Имсол беҳад зиёд омадагай нусхаҳои лён. Материали лён и ваяй пахтагии тоза, мисол сабукак, салқина гуфти гапо. Ина бинед хеле хушрӯ. Дар ин сангои новинка аҷоиб омада ин нусхаш. Хушрӯан лёнои якум сорт. И чанд пулай? 250 сомон як либос шаид. Дӯстони азиз, нархи доная касе ки опту мегира бо арзонтарак мешава. Доставка дорем ҳам дар дохили Тоҷикистон ва ҳам дар Русия. ҳозир то охири видеоро тамошо кунед. нусхаҳои ами лён беҳад зиёд омадагия. Ина ин нусхаша бубинед чӣ қадar хушрӯ. уҷа камакак сафедча омадаа дар видео. Неки ман наздик камакак ами савзишку торикай баланди хушрӯай. ира бинед аҷоибот. диде инаш чандай? инам 250. иам лёна ё паплин? инам лёнай дӯстони азиз. ина бинед чӣ хеле ай лён. бо арзон мешавад. шумо метавонед ки нависед, бо арзонтарак мешавад. рангои беҳад хушрӯ. анаям лёнай. ин намудаш бо 220 сомон будай. диде фиолетовый. анай гулаш 200 чанд? 230 сомон як либосаш. инам лёна? имсол ҳамхе бо лён буромадай мода. қағалсане хушрӯ. паплинакои фасон. анай гул хушрӯ. тамоман гули зинда боре метова бинед. ино нигиношон аба аҳамиятиет. дӯстони азиз, чӣ хеле ай нигиношон. диде минус плюсам хеле нусхаҳои новинка. аҷоибот. иш чанда? иш 250 сомон дӯстони азиз. метавонед аз инш гиред. анаминам лёнай. гули рӯшанаки фасон. иш чанда? 220. иам лёнай я? инам лён. диде на аз наздик нишон метиҳам ки бо хушрӯтарак вая ғавсии материала дида тавонед. анаям лёнай. инаш бошад 200 сомон як либосаш. и бо сангиш дигар хелай нусхаш дидед. на ин намудам ҳастай. диде чӣ фасон. иш 200 чанд? иш 220. инаш бошад 200 сомон. бо арзон мешавад дӯстони азиз. касе ки мисол ана ин чӣ материал ай хушрӯ. ана ин материал хушрӯ тигри фасон. и чанд пул? 190 сомон бинед. инам ҳамхе сангои ҳозира. ами нусхаҳои ҳозира. и тарафам ҳамаша? иноям 190 сомон буда. ана ин намуд лёнаш бошад 190 сомон. ай чи 210 сомон сангиш хамилёнай бинед. агар ки санги сваровски гиреду ҳамин нусхара мисол санги хамилён не 190 сомон да метиҳанд. а вақте ки шумо ана мехоҳед санги хамилёнша гиред 210 сомон як либосаш. чӣ хеле гуфтам нархҳои ино бо арзон мешаванд. касе мисол опту мегира бо арзонтарак мешавад. метавонед дар WhatsApp нависед, пурратар бо ман мефаҳмонам. ина намудаш паплинай. ина нусха и ҳозир 190 сомон нархи дона. оптумда бо арзон мешавад. баъд ҳаст бо анаи лён. ишам 190 сомда метиҳад. бисёр хушрӯ. ина материалша лён амҷадаку чанд намуда. як намудаш ғавси бада, як намудаш камакак тунуктаракай. хулоса амхе бинед нусхаи беҳтарин.